салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, навори навбатии мо аз бозори Корвон рӯ ба рӯи ҳафтум дарвозаи Обтоби. ҳафтум дарвоза аз тарафи Пажарка истодагаи духтаро. Ин магазин аз тарафи Тилобозор. Марҳамат, биёен. Анам хел магазинда ҳама чизошон қариб 10 сомония. Баъзе чизошон дигар нархай. Ҳозир мефаҳмонам. Новинка чӣ омадагиай духтаро? Анами беҳтарин 10 сомон. Медонед барои кӯдакотон беҳад нағзай ва яй чихол барои анамун стулошонай метавонен парту ами стулошонда бурда намхе резинкача дора маҳкам кунед. Зимистонда гарма как мешинан кӯдако. Мана чанд ранг астай. Салом духтаро. Созед назед. Нағз хоб карда хестен. Духтаракои хушрӯ. Ма чира тавсия доданим тона. И реклама нестай. И чизе ки ма истифода бурдум ада маъқул шуд, мехоҳам шумода тавсия тиём. Странҷикаша мемонам тона. У одам даже намедона ки ози ма странҷикая мондаш ира саве додистам. Барои авай духтарако чизе ки шумода фоида мекуна анами зубной пастай ай корейский косметика. И медонед чи ай? Я зубной пастай неким чанд функцияра иҷро мекуна. Ҳатто функсияи обезболивания дора. Урӯз дандонам дард кард, хонада дору набуд рости гап. Камакак ай ҳами ранги мағз гирифтам ҳамҷои дард мекардагӣ дандонда молидам. Бовар мекунед баъди 3-4 минут дарди дандон нест шид. Инчунин и зубной пастарако духтаро барои мисол ҳар хел касалиҳо истифода мебурданд. Ранги маза чӣ хеле истифода мебарӣ ку анам хеле ҳами зубной паста фоида мекардай. Асосии функцияш яй ки дандонора тоза мекуна, милкҳои дандона хушрӯ мекуна, дандона сафед мекуна, хунравии дандона бас мекуна. Лекин и бо чанд функсияи дигаам дора. Барои ҳавай духтарако дроен странҷикашона ина мондум. Қимат нест саи арзонай. Дроен як бор дар бораи ами бо чон профессионал намефаҳмонанд тона. Ана духтаро беғарз аз зубной паста иҷа як гала маҳсулотҳои хуб дора барои мӯи сар, барои ҳамаи намуд касалиҳо ҳастай маҳсулотҳои косметикӣ низ дора. Ана ҳози коргар дар корайшона марҳамат нависедами хоҳари мода иҷа да балои шумо намесӯза регистратсия беплай шумо пул сарф намекунед дар 6 моҳ як бор харид мекунед тамом духтаро ки боварӣ дорам ин маҳсулотира як кас бихара беҳад маъқулш мешавад дубора бо худаш заказ мекуна. Хулас духтарако ҳози маошҳои духтарора мемонам тамошо кунед чӣ хел маошҳои хуб гирифтаистиян. Команда мекунед тамом ай статустон шумо намеафтед. Ҳар 2 ҳафтада инам хеле маош мегиранд духтарои мо. Буту сурхаку ҳар хела. Мана 10 сомон ҳамагӣ учплённая им. Мана. Диден ираим хе қад мешакни баъд ам стулда мони. Хулас новинка бо чӣ ҳаст? И чанд сумак ҷон? Инам хе вазачои фасон омадай. Аҷоибот ҳамаи рангош ҳастай 10 сомони пластмасси хавсай декоративный. Бисёр ҳам ба зеби фасон. Мана 10 сомони. Ана ба духтаро иҷада бо тарелкои ҳар хела омадагиай. Инаи тарелкои чиқрак набуд ҳози омадай. Мана новинка ҳамашон 10 сомони. Дар бораи лалиёи ошкашӣ пирсида будем духтаро надоран ҳозирош анами размерай. Бештараш ҳами размерай. Диден? Баъд аз ана ин омадай инаи сиёҳ набуд доштан. ҳози омадай духтаро марҳамат 10 сомон. Мана ина иноям нав омадай набуд иям. Кӯдако хурсанд мешаванд аз амино мисолгирӣ. Кӯдако хурсанд мешаванд. Хулас инаям бори новинкаяй. Мана 10 сомони. Диден чӣ хел хушрӯ. Духтарако обнӯшакора бисёр пирсидем шумо 7 сомонай. Мана ҳар хелаш ҳастай 2-таш 15 сомон. Пиёлаям ҳастай. Иҷада пиёлаҳо ҳар хелашай.
ана ба духтаро 15 сомонӣ. Ана мехе бори новинка омада. И хеле коса буринайда. Супница мешава, авқотгирӣ мешава. Мана 15 сомон ино. Аз онаи гилшам ҳастай. Диден? Ина шакли кушода гиш. Мана 30 сомон духтаро. Ина ино 75 сомонӣ. Хестулои хушрӯ омадай 75 сомон. Баъд ана ин стулчико барои кӯдако омадагиай. Ана ми намудаш 15 сомон. Анҷада боша дигарош нархошон 10 сомонӣ. Мана бинен чихе бисёрай барои кӯдако. Метавонен омада аз наздик бинен духтарако. Маъқултон шава харидорӣ кунед. Баъд як чиз дигарам мехоҳам нишонтон диҳам. Биненда ёра. Ана 10 сомон. Барои ягон чи гирифтан. Зира, приправа, ҳамхел чизора метавонед ида гирен духтаро. Ҳамаш бо лошкача дора. ҳозир бо духтаро новинка бисёр омадагай. Дигарошам нишон метавонем. Хулас ина минора дида будед дар навораи пешинам. ҳозир ина бо омадай 10 сомонӣ. Мана бо инаи рангаш омадай 10 сомон. Ино салатгирако. Косачаҳои беҳад удобни. Мисол ида салат мекунен, анаиш кати кришкаша маҳкам мекунен. Кришкашаи инамино ҳамаш кришкоша. 10 сми ҳамаш. И тараф ҳамаш 10 сми. Ино ҳар хела бо бисёртар омадай духтаро. Биненда салатгирако анамихе контейнерчои фасони ҳар хела. Мана ҳамаш хушрӯа. И барои роутун будай. Хулоса биёем бо бинен духтаро. Иам 10 сомонай. Ина и духтаро. Акиҷон. Духтара. Иам 10 сомон хулоса. Ҳар чи дора. Ҳар чи мемонен ида. Барои касоне ки бори аввал тамошо кардастиян видеоҳои моро аз ин магазин, ина бинед иҷада ҳар хела амхе пиёлаҳоям ҳастай. Ҳамашон 10 сомонӣ. Мана рӯз аз рӯз бо новинка меёранд. Қариб як ҳафтада 2 бор борошон ҳар хела мешавада мебиёранд бори нав. Ина и пиёла нав омад. И пиёлош калонай. Сифаташ хубай. Мана 10 сомон. Сифатошон нағзай. Диденда? Хушрӯ. Аз ино аз бештарш бо тарелкаям ҳастай. Метавонен омада тарелка ё ки косашам якҷоя карда харидорӣ кунем. Мана бори новинкаи дига анамихе ланч бокс. Бинед дар сумкаи кӯдак мебанден. Мана 25 сомон будай. Ҳозир ма кришкаша кушом нишонтон диҳам. Мана иҷада кӯдак дар бутерброд ягон чи мемонӣ барои мактаб. Мана 25 сомон. Аз и бо инам хелишам ҳастай 25 сомонай. Ина ланч бокс клубникаш. Мана да сумкаш мегира кӯдак мерава мактаб. ҳозир бо мебинем духтарако чӣ новинка ҳаст. ман шумода пешниҳод мекунам. инора дида буден касое ки бори аввал канали моро тамошо кардастиян. марҳамат. 2 донаш 15 сомон. ҳама хел пластмассиё пластмасси ғавсан. мана ина шишагиай 10 сомона. иш 10 сомон. мана ана инош боша пластмасса. тарелко бисёр омадай духтаро. пиёлаорам чӣ хеле аҳамият додастен. гулои ҳар хела омадай. мана биненда ёра бинен ина меоям бори новинкаян. мана и косача боринай.
10 сум 15 сум ҳам хеле нархо. Инаёям новинка. Диде? Ана инора бинен духтарако барои кӯдакора авқот додан. Бинед чӣ хел хушрӯча пешбандак 10 сомон. ҳар хела ранг дора. иҷаба кало кросси ин хеле кепко омадай. ҳамаи ҳамино 10 сомони духтаро. Шляпа иҷада бо ҷудогона ин хеле сидушко астай барои парто барои стуло хулос 10 сомони. баъд духтарако иҷада ин хеле коса овардиан. Мана ё калонтаран. Диден? Маш 10 сума будай духтаро. Ҳо. Инаи коса баринай калонак, ё ҳамаш 10 сомони. Бинед. ҳар хела ҳаст. рӯ барои анами дарвозаи биненда. охирон дарвоза ҳисоб мешавад тарафи пажарка. Диден? у тарафи пажарка и магазин тарафи тилло бозор. бисёриё намефаҳманд адреса. барои ҳаваи духтаро ба ҳазур тамошо кунен, бо диққат бинен, мефаҳмен. Инаиноям ҳастай 10 сомони барои гулпула ов додан. духтаракои пешбандакои қафасон омадай 10 сомон бо материал шамам хушрӯвай бо омадед ай пеш мебинен аҷоиботай 10 сомон. И бо дигар хеглошам астай нест, фақат як гул будай духтаро. ҳа ин иҷада бо хеле будай. мана 10 суми. иҷода бо дигар намудош астай 10 сомон. зубной пастора нишон надодем. хулос духтаро ин освежитело 10 сомони. мана иҷада бо дигар хелошам ҳастай 10 сомон. ина мияя зубной паста. ина мино зубной паста будай. ҳамиам зубной паста. ямам хе 10 сомон ая. ҳар хела зубной паста ҳастай 10 сомон. ина ё чиам? и кондиционер для белья будай. ям 10 сомон. буш хушрӯй 10 сомон. иҷада духтаро беҳад бисёр ҳар чизако ҳастай. хитоӣ навистагиа намефаҳмем. ин магазина хитоиё кушодагиан. ина касе омад бо мебина. борое ки доранд дар дигар ҷои бозор нестай. духтарако барои ҳаваи ба ҳазур вақт дошта бошем биёем тамошо кунем. ё ядонаш 10 сомая. ина зубачискара бинен бо. ина мино ҳамаш 10 сомон. ҳар хела. Рако я новинкара мехом шумо дар нишони тим ҳамиқа хушрӯчае ки бинем 25 сомон. и светильникай зарядник дора. Зарядникаш ҳастай коробкаш да. марҳамат 25 сомони бинед чӣ хел хушрӯчаян. ана баъд ана инаш 30 сомон. кушоин шада. иш 30 сомон. авай дигариш 25 сомон. ина метавонед барои кӯдакотон гирен. боварӣ дорум маъқулшон мешава, хирсанд мешаванд. ана мехе светильникчои фасон. иҷада бо барои духтарако кукла овардиан. куклаи фасон хе домик буре дорада. коробкаш ранги домик кардагиай. дидин? и коробкашай 55 сомон. мана бисёрам хушрӯ. бори оригиналай. иҷада тӯпу ҳар чизакои дигаам ҳастай духтаро. омадед бо ай пеш мебинен. диден? наушнико ҳастай. диден? беспроводноё 50 сомон. анаи повербанк ҳастай 70 сомон. хулоски ҳар хела. анаи пистолета дар ётон боша ман нишон дода будам 45 сомон. мӯйлни пузури вай мешид. хулос розвиш омадай. биненда анам хеле пластилини калон барои кӯдако бозӣ карданшон. ҳамин пачкачаш 10 сомон. иҷада конструктор ҳаст. михе маsko ҳастай. михе ҳар хела пистолетику хеле чизако ҳаст 10 сомони. ма дига баён нишон додагӣ будам наворо бо иҷа новинка омадай
новинкорам бинед. Инами бози зурай 10 сомон биненда. Ина самолетик 10 сомон. Не 10 сомон. Пуфакои сердечко дар кор бошад. Инҷада ҳар хелаш омадай. Иям ҳам хел нархусон. Хулас бо биён аз пеш нархуша аниқ кунем. Ҳам 5 сум 10 сумай. Бисёруш 10 сум. Инами намудора. Мана. Биненда. Нархтаро инами бозичао барои кӯдако 10 сомони. Песочница да бозӣ мекунам.